соли равон аз тарафи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба масъалаи истифодаи дуруст ва самараноки ҳар як порча замин таваҷҷӯҳи махсус зоҳир карда шуд. Дар ин замина масъулини беморхонаи рақами 2 ҷамоати Пахтобод ҷиҳати дар амал татбиқ намудани дастуру супоришҳои роҳбарияти олии ҳукумати кишвар кӯшиш ба харҷ дода дар 50 сотиқ замини короми назди беморхона зироатҳои мухталиф аз қабили картошка, пиёз, помидор, қаламфури булғорӣ киш намуданд. То имрӯз аз ҷониби кормандони техникии беморхона маҳсулоти пиёз ва картошка ҷамъоварӣ карда шуда дар кишти такрори маҳсулоти полезӣ аз қабили тарбуз ва чормағзи заминӣ кишт гардид. бояд тазаккур дод ки беморхонаи рақами 2 ҷамоати Пахтобод дар майдони 3 гектар замин ҷойгир аст. дар ҳудуди берунии беморхона 500 адад дарахтони мевадиҳанда, 2000 шумораи гулҳои ороишӣ, як гарбхона мавҷуд мебошад. дар ин бора сардухтури беморхонаи рақами 2 ҷамоати Пахтобод Зоҳирҷон Ибодуллоев чунин иттилоъ дод. аз тарафи кормандони беморхонаи рақами 2 шаҳри Турсунзода дар асосу дастури супоришҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соли равон дар заминҳои корами беморхонаи рақами 2 шаҳри Турсунзода кишти картошка, пиёз, помидор, қаламфури булғорӣ гузаронда шуд. айни ҳол пиёз ва картошка ҷамъоварӣ карда шуда дар кишти такрорӣ тарбуз ва чормағзи заминӣ кишт гардид. боз дар оянда нақша дорем ки ин иқдомро идома дода заминҳои боқимонда беморхонаро низ ба кишти маҳсулотҳои кишоварзӣ омода созем. бояд қайд кард ки заминҳои корами беморхонаи рақами 2 бо истифода аз шархофалак обёрӣ мегардад. масъулин мақсад доранд ки барои баланд бардоштани сатҳи ҳосилнокии заминҳо майдонҳои кишти зироатҳоро васеъ намоянд. дар ин замина талаботи рӯзмарраи беморхонаро аз ҳисоби захираи маҳсулоти кишоварзӣ таъмин намоянд. сартабиби беморхонаи рақами 2 шаҳри Турсунзода Зоҳирҷон Ибодуллоев ба мо иттилоъ дод ки дар самти баланд бардоштани сатҳи хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ то имрӯз як қатор нақшачорабиниҳо таҳриррезӣ карда шудааст ки барои рушди соҳаи тандурустӣ дар шаҳри Турсунзода мусоидат менамояд. беморхонаи мо яке аз муассисаҳои тиббии муолиҷавии ҳозиразамон ба ҳисоб меравад. дар беморхона 120 кат фаъолият мекунад. дар онҷа 6 шуъбаи бистарӣ ва 3 шуъбаи ёрирасон мавҷуд аст. дар беморхона 254 нафар кормандон фаъолият мекунад. аз он ҷумла қариб 50% аз онҳо дараҷанокашон олӣ мебошанд. мо масъулини беморхона кӯшиш менамоем ки сатҳи хизматрасонии тиббиро баланд бардорем. соҳаи тандурустӣ яке аз соҳаҳои афзалиятноки ҷомеа ба шумор рафта солимии аҳолии кишварро таъмин менамояд. маҳз аз ҳамин ҷост ки аз тарафи роҳбарияти олии ҳукумати кишвар дар самти рушду инкишофи ин соҳа ва баланд бардоштани сатҳи хизматрасонии тиббӣ дар муассисаҳои тандурустии мамлакат чораҷӯӣ карда мешавад. масъулини беморхонаи рақами 2 низ дар партави дастури супоришҳои роҳбарияти олии ҳукумати кишвар ният доранд ки бо истифода аз имконоти худ ва бо муҳайё сохтани шароити созгори табобату муолиҷаи беморон дар рушди ин соҳаи ҳаётан муҳим ҳиссагузор бошанд.